ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахште ҷе. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва дачаҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. дар имрӯза навор квартира, хона, дачае ки фурӯшӣ ба мо рӯй кардан барои фурӯхтан, барои реклама. агар шумо дар охари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экранбуда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навора дачаи фурӯшӣ аз Варзоб, хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Ҳамадонӣ, хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор, Ваҳдат, Ҳамадонӣ, Душанбе, шаҳри Бухтар, Регар, Кӯлоб ва дигар тарафҳо рӯдакӣ. нархҳо сар мешавад аз 45 000 сомонӣ ва инчунин замини фурӯшӣ аз Душанбе ҳам ҳастае. хоб курси имрӯза руша дӯстони азиз 1000 баробар аст ба 129 сомонӣ аст. мо боша навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения граница Акай Бекру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз ресторан, мошинашон вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд, ки комфортна хитоби рафта меорем. мошинашон чанд намуда ки метавонен мошинша интихоб кунед, ки ҳар рӯз ресторан ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дошта имо, WhatsApp доранд. маромад дӯстони азиз, компания Акай Бекро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва дачаҳои фурӯшӣ. дачаи фурӯшӣ аст баъдро ки ҳам дача аст, ҳам хона аст, ки ҳар душ бар ба бар аст, ҳам дача, ҳам хона. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, территория дӯстони азиз деҳаи Личкаи дарёи Ромида, лаби дарёи Ёста. ҷои беҳтарин 6 сотиқа, 11 сотиқа ва дигар намуд доранд. ҳам хонаи коробка, ҳам хонаи дигар ҳам тайёр, ҳам замин. 6 сотиқ замин аст, ки ду дар хона кардагӣ аст, ки об васита бо оби калон дар бар оби дарёи Ёс ва ҳуҷҷатош 100% аст. гирди ванаш мегӯяд чанор аст бо тапчан дӯстони азиз, боз боғ ва дигар чизо аст. хоб дача сирош нада фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад. хоб агар ки ягон вариантҳои мошина дошта бошед, алиш мешава мошин ва дӯстони азиз, агар сумкате бошад нархаш 160 бо муомила дорад. дар ҳамин ҷа ҳам хонаи заминӣ дорад, ҳам дачаи фурӯшӣ. ва ёдоша метавонед ки суратоша ай соҳибош мақсад ки қабул кунед, ки шумо агар харидор бошед, соҳибош шумода рӯй мекунад. шаҳри Ваҳдат, хоб Ромид, лаби дарёи Ёста. ҷои беҳтарин, природаи хуб буду ҳавои тоза, ҳамаи шароитош муҳайё аст. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои бештарша гиред. алиш ба мошин мешавад болои 6 сомон тиен, ё ки бо ягон варианти дигар. маромад дигар маълумотҳои пурра аниқ аз рақамҳои поён буда. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор. ҷои беҳтарин, шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор дорад. хона гирди ванаш полни худ маҳкам аст, 3 дар хона фундаментош рехтага аст, деворошам иққақа бардоштага, яъне ки ҳуҷҷатхонашам тайёр аст. 3 дар хона, як калидори дароз, гирдаш маҳкам, ҳуҷҷатхона ба ният дорад, гирдаш полни худ маҳкам, обсвет доимӣ ҳаст. хоб дастирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, ки бо муомилаи хуб дорад. ина вариантҳои хуб бо як кам аз хум ҳамин хел чизоам дорад. хоб 5 сотиқ замин, 3 дар хона, деволош полни худ бардошта, гирдаш маҳкам, обсвет бо маҳсулотҳои сохтмониам дорад. обсвет мега позитсияни ҳаст, гирди ванаш полни худ одамо зинда дорад, ҷои холӣ дигар нест. ҳаминҷа як та замин акае ки замин хонаша сирошна пул дар кӯшта мега мефурӯшем. дар территория мега замин қимат аст, яъне ки ҷои беҳтарин аст. мактаб, бозор, чизои лозимӣ ҳамаш дар наздикиша. посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор. хоб якумаш не рақамҳои 90, рақамҳои Тоҷикистон, WhatsApp ҳама чӣ дорад ва дуюмаш не бологии рақами Россия аст, ки промои коми ахираш 34. метавонед дигар маълумот чакед, ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, сирошна бо арзон мешава. маромад занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочнаи қарор дорад дар ноҳияи ҳамадунӣ, дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадунӣ. хоб қишлоқи деҳаи Киштиё да мехоҳем маълумото ҳастае. деҳаи Киштиё 6 сотиқ замин маҳсулот ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаи коробка фақат шкатур монтаж ва дар тирезаш мондаги диgamаш кардагӣ болош пӯшондагӣ фундаментҳои баланд пеши тирезаш битон кати ҳамаш соз ҳастае. дар пеши хона ҳастаи мактаб балниса қарибае хела наздикае ва дӯстон азиз баня кухони дуруш ҳастае. мактаб балниса дар наздикиш хоб баня кухони дуруни хона ҳастае. хоб то раҳи калона мега то ҷои ами района 500 метр роҳ ҳаста, яъне ки мактаб балнисамаш 500 метр роҳ. нархи хона дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ ҳаста ки бо муомила дорад. 140,000 мега кадоме ки мехара бо савдо дорад. якумаш рақамҳои дастии Тоҷикистон ахираш 33 WhatsApp, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 90, рақамҳои промои Россия ҳаста. Инашам кор мекунад. нархша мега 140,000 ҳаста бо муомилаи хуби хуб дорад мега срочна маълумотон азиз занг занед маълумотша гирен. ноҳияи Ҳамадунӣ, деҳаи Киштиё. чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки мехоҳед агар фаҳмидан зиёдтар ҳамин рақамҳода тамос гиред, ҳамаша шумода фаҳмода метиҳанд марама. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино кӯчаи Зафар да. шаҳри Душанбе райони Сино кӯчаи Зафар. заминаш маҳсулоташ 6 сотиқ замин ҳастае ки 4 дар хона кардагие ки об ва свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ дорад. дӯстон азиз нархи хона 390,000 сомонӣ ҳастае ки бо муомила дорад. 390 савдо дорад. хоб ин рақамҳошон дар поёни видео ҳастае. ремонтҳои хона беҳтарин дӯстон азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ошхона баняш кати ҳамаш 100% бо мега муомила мешавад. ай 390 агар харидор боша мега савдо мекунем. марҳамат дӯстон азиз ай Сино кӯчаи Зафар метавонед дига маълумотша аз соҳибашон гирем. ва агар шумо давонхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат чизе ки барои реклама кардан бошад метавонед сурат маълумотша рӯй кунем, мо фурӯшда рекламада мегзорем. лайкотона фаромӯш накунед, навбара подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа. дӯстон азиз пеши Носири Хисравда, пеши мактаби нӯ Носири Хисрав. духонага квартира ҳастае ки дар шашум ошина қарор дорад. 45 квадрати метре бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухонӣ дорад. духонага квартира ҳастае ки ҳуҷраош ҳамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастае. дар назди хона, дар назди дом мактаби нӯ донишгоҳи Носири Хисрав, хоб мактаби русӣ ҳамаш ҳаста лаби роҳда наздик. хоб квартира мега дастирошна мега фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ ки бо савдо дорад. хоб ягон саволо иловагӣ дошта бошед, ягон саволе ки барои шумо агар дар кор бошад рақамҳошона занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонед дӯстон азиз. ва аз кадом территория ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст нависед дар комментария. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандо ки дар мо рӯй мекунанд мо ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. лайка гузори фаромӯш накунед ва дӯстон азиз навбара то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регарда, тарафи Лели Низм гуфтагӣ ҳастае соҳибош пеши стансияда. хоб дига маълумотоша бо тариқи телефон мегирен. 10 сотиқ замин ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае, дӯстон азиз ки 3 дар хонаи калон, якта веранти калон ки веранти 9/4 ҳастае. боз ҳоҷатхона, ошхона, баня отдельно ҳастае бо ҷои морхона. дига чиём дорад? бо гирди хона мегад маҳкам ҳастае, бо семенблокам ҳастае. гирди хона бо семенблок маҳкам ҳастае. хоб об мегад гузарондагия бо хай маълумотша мегирад. дӯстон азиз обша тайёр мақсад ҳастае. хоб обши хонаҳом тайёра барои зиндагӣ медори зиндагӣ як ранг бор мекунӣ, ранг бор дора оне ки ранге ки дар ин хона чанг қашид ки хела ягон кас зинда кардагӣ нест, яъне ки одам зиндагӣ намекарда бошад, мегӯи хеле камтар чангу хок доштае. хоб нархи хона мега 170,000 сомонӣ ҳастае бо савдо дора 170 та. хоб ин рақамҳо билайншон кор мекунад, метавонед занг занед маълумотҳои пурраша гиред. срочна мега бо агар харидор бошад муомила дора. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Аймачити Меҳкалон мега 2 километр мега болотар ҳастае. шаҳри Душанбе Аймачити Меҳкалон 2 километр боло. обшуми заминаш ҳамвор ҳастае. заминаш обшуми 3 сотиқ замин ҳастае ки 3 дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае. боз
1000 дона дига мегӯяд симент блок ҳастае барои хона кардан. боз дӯстон азиз боз як камаз дига хали смес ва дига чиро дорад, яъне ки барои кладка смес ҳам дорад. 1000 дона симент блок, 3 дар хона фундамент ва 3 сотиқ замин. нархаш мегӯяд 45000 сомонӣ ҳастае. бо хайхтон муомила ки неки ай территорияи шаҳр берунтар ҳастае. агар ҳамин замин савдо шудагӣ набоша метавонед шумо мақсад ки харида гирин рақамошо мегафон кадом дар лозима занг занад. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар 10 микрорайон гуфтагӣ ҳастае. доми 27 квартираи 29 дӯстон азиз. хоб шаҳри Кӯлоб ҷамоати шаҳраки Шоҳин 10 микрорайон да. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм мошина қарор дорад. 44 квадрати метра бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. хона хайр ремонтои беҳтарин аст дӯстон азиз. мақсад ки дар дуруни хона ҳама чизи чораш дорад. спални, гарнитур, хоб термос, холодильник, стиральная машина, микроволновка, телевизор, парда, қолин, хулоса ҳама чи қатиш ҳастае. хоб нархи квартира мегӯяд 267000 сомонӣ ҳастае. мегӯяд соҳиби квартира бо мегӯяд муомила мекунем. хоб дӯстон азиз хай чӣ саволе ки доред ай соҳибаш бо метавонед маълумоти пурраша худатон гирен. рақамошо 918 ҳастае. ва шумодам агарам хали квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, ягон дача чизе ки барои реклама кардан боша метавонед муроҷиат кунед. мо фурӯшта мегузорем. лайктона фаромӯш накунед дӯстон азиз. навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Чорякорон гуфтагӣ ҳастае. соҳибаш 6 сотиқ замин ҳастае ки 3 дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае бо як калидори дарозаш. нархаш 70000 сомонӣ ҳастае. бо муомила дорад. як рақамҳои мегафон поёнда, як рақамҳои дар рӯи суратам ҳаста. кадомиш агар кор кунад. як рақамҳои сурата, як рақамҳои поёнбуда неҷа. нархаш мега 70000 дӯстон азиз. территорияш Душанбе, Чорякорон. хоб заминаш 6 сотиқ замини ҳамвор ҳастае ва як калидору 3 дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае. рости гап маълумотҳои хоҳами замин хай камтарак ҳастае. соҳибаш кам нависагӣ ҳастае. бо хай хитон агар ягон саволо иловагӣ бошад метавонед занг занед гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки аз шаҳри Душанбе срочна. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар ноҳияи Фирдавсӣ. дӯстон азиз чораҳаи Султони Кабир гуфтагӣ ҳастае. южнӣ. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад. 40 квадрати метра бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, термис, кондитсионер, хали ҳама чизои замонавӣ дора. обшин, кухни, гарнитур. квартира омодае. обшин квартира тоза мега уютния ҷои беҳтарин аст. Султони Кабир дӯстон азиз чораҳаи Султони Кабир южнӣ. нархи квартира 320000 хоб 320000 сомонӣ ҳастае. бо мега савдо дорад, яъне ки арзанда мега ҷош беҳтарин. хай рақамошон ҳастае мегафон метавонед занг занед дига маълумотшо аз худашон гиред. 320 савдо дорад. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.